Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. 50 рамка дар як рӯз задум. Ина рамко тайёре барои занбуро. Ба ин рамкои боли ина пароша шкоф карагим диде шкофоша. Ин бо сим мекашем насиб худо хоҳа. Сим мекашем, баъд дар занбуро метем ва шинаш мекунем. Занбуро да метем. Ина 50 рамка тайёре. Баъд одамоеда ки билет самолёт дар кӯрен номерои ватсапи ма +7 910 48 676 ватсап. А каседа ки асал дар кӯрен ва модарзанбури бордор дар кӯрен и бародаро апа хора метавонед ки дар телеграми ман занг занед. Телеграми ман +7 910 48 676. Фақат телеграм да каседа ки асал дар кӯрен телеграм, каседа ки билет дар кӯрен ватсап. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ бошад. Обод ва сарбаланд бошед. Ман дар хизмати шумо. ина рамкоҳо тайёрам $50 дар як рӯз задум.